ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати вақт аз телевизиони Душанбе. манзури шумо дар студия Зарина Абдураҳмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ифтитоҳи маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. тамошои раванди рӯзи дониш ва дарси сол дар муассисаҳои олии таълимӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе. мулоқоти вохӯрии судманд бо фаъолони ноҳияи Шоҳмансур, ҳадаф баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи сокинон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ. мутобиқи моддаи 7 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиа фармон медиҳам. хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд, моҳҳои октябр, ноябри соли 2025 аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба эҳтиёт рухсат карда шаванд. моҳҳои октябр, ноябри соли 2025 шаҳрвандони ҷинси марди аз 18 то 27 сола ки то рӯзи даъват ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карда шаванд. вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони комиссияҳои даъватии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо бо иштироки намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ даъвати шаҳрвандонро аз ҳисоби интихоби дақиқи даъватшавандагон ба қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус бо дар назардошти хусусиятҳои хоси хизмат дар ин воҳидҳо ва дар навбати аввал пуррагардонии онҳо амалӣ намоянд. раисони шаҳру ноҳияҳо якҷоя бо комиссариатҳои ҳарбӣ бо мақсади амалӣ намудани муқаррароти моддаи 34 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ даъвати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ бо дарки масъулият ба роҳ монанд. вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ ва рафти даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба таври васеъ инъикос намуда, хизмати ҳарбиро ҳамчун вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон тарғиб намоянд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои муоинаи назоратии тиббии даъватшавандагоне ки аз ҷониби комиссияҳои даъватии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияҳо даъват шуданд, табибону мутахассисони бо таҷрибаро сафарбар намоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 29 августи соли 2025. 3 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сол ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ташриф оварданд. нахуст дар донишгоҳ Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва хобгоҳу ошхонаи
دانشجویان دانشگاه را مورد استفاده قرار دادند. 3 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ташриф оварданд. ای چهره پرزیای ملت خوش باش، شایسته ترین بقای ملت خوش باش، در راه مراد با شمایم شما، ای رهبری رهکشای ملت خوش باش. جان شیرین را فدا کردی به ملت زنده باش، درد قسمت را وفا کردی به ملت زنده باش، در ره حفظ وطنداری جوانی باختی، خدمت خود را ادا کردی به ملت زنده باش. خوش آمدی ای سروری اولی نسبم، رخشنده زیراغون تو گردیده شبم. امروز که فخر همه عالم شده ای، از وحدت و از صلح تو باشد طربم. از سوخت و حصار تاج ملت ماییم، از رشت و زرفشان فضیلت ماییم، در سایه پیشوای ملت نوریم، خطلان و بدخشان سیاست ماییم. خوش آمده جناب عالی. нахуст дар донишгоҳ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва хобгоҳу ошхонаи донишҷӯёни донишгоҳро мавриди истифода қарор доданд.
бинои 8 ошёнаи таълимии маркази рушди малакаҳо дорои 92 синфхона ва 24 ҳуҷраи корӣ мебошад, ки метавонад дар як вақт то 3200 нафар донишҷӯро ба таълиму тарбия фаро бигирад. чунин шароитҳои мусоид моро водор месозад ки донишгоҳро бо баҳои хубу аъло хатм намуда баҳри пешрафти ватани азизамон содиқона хизмат намоем ва онро бо тамоми ҳастӣ дӯст ва гиромӣ дорем. таъсиси маркази таълимӣ барои таъмини идоракунии самтҳои мухталифи донишгоҳ, ҳамгироии самтҳои гуногуни фаъолият ва муосирсозии раванди таълим нақши асосӣ дорад. марказ бо истифода аз зеҳни сунӣ тамоми маълумотро ҳам барои донишҷӯ, ҳам барои волидайни донишҷӯ, ҳам барои роҳбарият ба тамоми мардум як хел як маълумотро пешниҳод менамояд. ин боиси хурсандӣ аст ки волидайн ҳамарӯза тариқи коди махсуси фарзандаш аз раванди баҳо гирифтани фарзандаш, аз тарбияи фарзандаш, аз иштирокаш ба дарсҳо назорат мекунад. дар маркази рушди малакаҳо касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ дар марҳилаи аввал 4500 нафар ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. дар ин ҷо дар маҷмӯъ аз рӯи 14 ихтисос донишҷӯён ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. ҳар як синфхона бо назардошти талаботи касби интихобнамудаи донишҷӯ бо таҷҳизот ва аёниятҳои мувофиқи хониш таъмин карда шудааст. марказ дар доираи татбиқи барномаи давлатии касбомӯзии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд баҳри соҳибкасб намудани шаҳрвандон бунёд гардидааст. боиси ифтихор аст ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, имрӯз маркази рушди малакаҳо, хизматрасонӣ ва касбомӯзӣ дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардид. қобили қайд аст ки ин гуна марказҳо 5 адад дар ҷумҳурӣ фаъолият менамоянд ки бевосита ба омода намудани мутахассисони баландихтисос фаъолият менамоянд. асосан касбҳои замонавӣ ба роҳ монда шудаанд ки ба монанди касбҳои кафширгари гази барқӣ, оператори дронҳо, барқчӣ оид ба қисмҳои барқии автомобил ва инчунин касбҳои соҳаи сайёҳӣ ба монанди хизматрасони меҳмонхона, роҳбалад ва дигар касбҳо ба роҳ монда шудаанд. масалан дар ин синфхона мутахассис оид ба таъмири қисмҳои барқии автомобил яъне электромобилҳо омода карда мешаванд ки ин синфхона бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ ҷиҳозида шудааст. бинои 5 ошёнаи хобгоҳ ки имрӯз ифтитоҳ ёфт бо 92 ҳуҷра барои 368 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. ҳар як ҳуҷра мутобиқ ба талаботи зарурӣ ҷиҳозонида шуда дар он барои будубоши донишҷӯён шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. донишгоҳи байналмилалии сайёҳии соҳибкории тоҷикистон дар даврони истиқлолият ҷиҳати баланд бардоштани маҳорату малакаи касбии омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ хело шароити хуб фароҳам оварда шуда тӯҳфаи беназир дар арафаи соли нави таҳсил дар рӯзи дониш ва дарси сол ба тамоми донишҷӯёну кормандону омӯзгорони донишгоҳи байналмилалии сайёҳии соҳибкории тоҷикистон тақдим карда шудааст. дар бинои сеошёнаи таълимӣ ки қисме аз маркази рушд мебошад, толори барҳавои варзишӣ ва ҳавзи шиноварӣ ҷойгир карда шудааст, ки бо истифода аз шароит 5 намуди мусобиқаи варзишӣ ба роҳ монда мешавад. ошхонаи нави донишгоҳ дар як вақт ба 336 донишҷӯ хизмат мерасонад. дар толори ошхона вохӯрии роҳбари давлат бо 80 донишҷӯи ятим баргузор гардид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавононро ба омӯзиши илмҳои муосир, забонҳои хориҷӣ ва технологияҳои иттилоотӣ ҳидоят намуданд. бояд гуфт ки дастгирии ятимон зери таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар қарор дошта, фароҳам кардани шароит ҳавасмандии донишҷӯёнро барои омӯзиши илмҳои муосир дучанд мегардонад. ин ҷашн муборак бошад. ман ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳам ва дар ҳар кадом зинае ки таҳсилот накарда истодед, вазифаи давлат ва ҳукумати мамлакат аз он иборат аст ки махсусан шуморо кӯмак намояд то сатҳи ба ҳаёти мустақил гуселондан таълиму тарбия диҳад. дигараш аз худи шумо вобастагӣ дорад. шумо имрӯз дар яке аз донишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ қарор доред ки беш аз 20 000 донишҷӯ дорад ва тамоми касбу корҳои ҳатто ғайри илм омӯхтан бо касбиятҳои зиёде дар худи
баъзеи донишгоҳ шароит муҳайё карда шудааст ки донишҷӯ аз он таълиму тарбия гирифта соҳиби чанд касби дигарам шуда метавонад. дигар ки дар вақти таълим дар вақти тарбия бениҳоят ва бениҳоят аз вақт аз таълиму тарбияи мураббиён омӯзгорон самаранок истифода баред. наврасии ҷавонӣ тез мегзарад. баъди калонсол шудед ҳаёти мустақилона гузаштед ба шумо касб дар кор савод дар кор ки зиндагии мустақилонаи худро пеш баред. намира ба инобат гиред ҳоло вақти танҳо хондан аст ҳушу гӯшатон ба китоб ба таълим ба тарбия ва омода будан ба ҳаёти мустақилона барои ин савод доштан дар кор барои касб доштан дар кор ҳунар доштан дар кор ки ба касе оянда муҳтоҷ нагардед. вақте инсон касб дорад ҳунар дорад савод дорад ҳама чӣ пайдо мешавад. ба шумо муваффақият. хониши қубу аъло тӯҳфаро гирифтем. саломат бошед. дар шароити имрӯзаи ҷаҳони муосир фароҳам овардани имконияти зарурӣ барои илму донишомӯзии ҷавонон муҳимтарин василаи омода кардани кадрҳои баландихтисоси хештаншинос ба ҳисоб меравад. шароитҳои муосире ки дар донишгоҳ омода шуда истоданд барои боз ҳам ҳавасманд намудани устодон хеле шароитҳои зиёд фароҳам шуда истод. аз ҷумла шудани коргоҳи дузандагӣ барои 200 нафар дар донишгоҳ, паркҳои технологӣ, таъсиси коргоҳҳои нави истеҳсолӣ барои донишҷӯёну устодони донишгоҳ ин як хеле падидаи нав аст ва барои тайёр кардани мутахассисони сатҳи байналмилалӣ тамоми шароитҳо муҳайё гардидааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин рӯз баъди шиносоӣ бо лоиҳаҳои як қатор иншоот барои бунёди бинои таълимии 12 ошёна дар ҳудуди донишгоҳ ва бинои таълимии 7 ошёнаи донишкадаи байналмилалии хуҷанди назди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон асос гузоштанд. бинои иловагии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон аз 72 синфхонаи барҳаво иборат хоҳад буд ва барои 1500 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин супориш доданд ки иншоотро бо назардошти талаботи муосири таълим, меъмории миллӣ ва босифат бунёд намоянд. ин марказ имконият медиҳад ки бештар духтарон ҳунаромӯзӣ кунанд ва ана ҳамон либосҳои миллие ки пеш медӯхтанд акнун он ба шакли замонавӣ тайёр кунанд, онҳоро дӯзанд бо рангҳои мунаққаш. ҳамзамон дар ин рӯз коргоҳи таълимию истеҳсолии дузандагии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт. дар ин ҷо барои 200 кас мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст ки донишҷӯён дар баробари омӯзиш ба кори музнок ҷалб карда мешаванд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз ифтитоҳи бинову иншооти нав дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дар ҷамъомад ба муносибати рӯзи дониш бо аҳли маорифи кишвар мулоқот ва суханронӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вохӯрии имрӯзаро фурсати хубе барои таҳлилу баррасии вазъи соҳаи ҳаётан муҳим маориф арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки бо шарофати истиқлолу озодӣ сулҳу суботи комил ва ваҳдати миллӣ дар тоҷикистони азизи мо барои илму донишомӯзии насли наврас ва ҷавонон тамоми шароиту имкониятҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. ба таъкиди роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тамоми пешрафту дастовардҳои кишвар аз ҷумла дар соҳаи маориф ҳаёти шоиставу осоиштаи мардум пеш аз ҳама ба пойдории сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ вобаста мебошад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сулҳро сари баланду қомати болои мардум, бахту саодати ҳар як хонадон ва асоси пешрафти давлату миллат аз ҷумла рушди соҳаи маориф арзёбӣ намуданд. сарвари давлат пешниҳоди ташаббуси навбатии тоҷикистон доир ба 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои ояндаро идомаи мантиқии талошҳои сулҳхоҳонаи кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ номиданд. дар робита ба раванди ислоҳоти соҳаи маориф таъкид гардид ки дар 34 соли соҳибистиқлолӣ ба ин соҳа аз ҳисоби буҷети давлатӣ 67.4 миллиард сомонӣ ва аз ҳисоби лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ 6.2 миллиард сомонӣ, яъне дар маҷмӯъ 73.6 миллиард сомонӣ
маблағгузорӣ гардида аст. имрӯз дар соҳаи маориф 11 лоиҳа ба маблағи 4 миллиарду 300 миллион сомонӣ татбиқ шуда истодааст. таъкид гардид ки таи даврони соҳибистиқлолӣ музди меҳнати кормандони соҳа давра ба давра беш аз 20 баробар зиёд карда шуд. роҳбари давлат аз ҳамкории соҳибкорони бонангу номус ва шахсони саховатпеша бо ҳукумати кишвар дар ин самт ёдовар шуданд. хотирнишон гардид ки таи даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти кишвар ва шахсони саховатпеша ба маблағи 1 миллиарду 700 миллион сомонӣ 1435 муассисаи соҳаи маориф бо 231 000 ҷой нишаст сохта ба истифода дода шудааст. зикр карда шуд ки соли 2025 дар қаламрави кишвар аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ сохтмони 309 муассисаи таълимӣ ва бинову синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бо беш аз 94 000 ҷои нишаст идома дошта то охири сол зиёда аз 200 бинои навбунёд бо тамоми шароити зарурӣ ба истифода дода мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати кишвар ба вазъи муассисаҳои томактабӣ ишора намуда диққати роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои марбута ва волидонро ба густариши раванди бунёди муассисаҳои томактабӣ ва таъсиси шаклҳои алтернативии фарогирӣ бо ин зинаи таълим ҷалб намуданд. барои рушди таҳсилоти миёнаи умумӣ ки яке аз зинаҳои муҳими соҳаи маориф маҳсуб меёбад, таҳия ва қабули стандарти нави давлатии таҳсилоти миёнаи умумӣ амри зарурӣ шумурда шуд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки қабули стандарти нави давлатӣ бояд ба беҳбуди воқеии сифати таҳсилот, болоравии қобилияти рақобати хатмкунандагон ва ташаккули низоми таълими устувор ва ҷавобгӯй ба ниёзҳои замон мусоидат намояд. сарвари давлат таъмин намудани муассисаҳои таълимиро бо кадрҳои омӯзгорӣ яке аз масъалаҳои асосӣ дар соҳаи маориф номида сохторҳои марбутаро вазифадор намуданд ки дар муддати 1 сол масъалаи норасоии кадрҳои омӯзгориро пурра бартараф намоянд. зимни суханронӣ дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин масъалаҳои вобаста ба зинаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ ҳарчи бештар ба касбомӯзӣ фарогирифтани шаҳрвандон, таҳия ва чопи китобҳои тахассусиро таҳлилу баррасӣ намуда барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дастуру супоришҳо доданд. таҳсилоти олии касбӣ мавзӯи дигари суҳбат буд ки вобаста ба рушди он сарвари давлат бо таҳлилҳои мушаххас андешаронӣ намуданд. вобаста ба ифтитоҳи маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар назди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон баробарияти он супориш дода шуд ки бо оғози фаъолияти ин маркази муҳим дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои марбута баҳри ҷалби ҳарчи бештари сокинони кишвар барои касбомӯзӣ чораҷӯӣ карда донишҷӯён низ дар баробари гирифтани ихтисос ба омӯзиши касбҳои алоҳида сафарбар карда шаванд. ҳамзамон бо ин пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади татбиқи стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030 ва стратегияи рушди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ барои давраи то соли 2040 пешниҳод намуданд ки дар заминаи донишкадаи сайёҳии донишгоҳ академияи сайёҳии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъсис дода шавад. бо қаноатмандӣ зикр гардид ки ҳоло дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон беш аз 20 000 донишҷӯ аз гӯшаҳои гуногуни кишвар ва 6 давлати хориҷ таҳсили илм менамоянд. дар идомаи суханронӣ роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулини соҳаи маориф супориш доданд ки барои омода кардани омӯзгорони соҳаи табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ки яке аз масъалаҳои муҳим дар низоми маорифи кишвар маҳсуб меёбад, чораҳои таъхирнопазир андешанд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи мақому манзилати омӯзгор андешаронӣ намуда таҳия ва қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгорро нишонаи олии эҳтирому қадршиносии омӯзгор аз тарафи
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон номиданд. дар фароварди сухан роҳбари давлат иброз доштанд ки қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандии мову шумост ки ба хотири пешрафту ободии диёри биҳиштосои худ, хусусан дар доираи омодагӣ ба ҷашни бузурги миллиамон 35-солагии истиқлоли давлатӣ пайваста заҳмат кашем ва обрӯи тоҷикистони маҳбубамонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардорем. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми шарафманди кишвар аз ҷумла ҷавонону наврасони ватандӯсти тоҷикистон муроҷиат карда таъкид намуданд ки мо бояд бо шукронаи соҳибватаниву соҳибдавлатӣ ҳамеша сарҷамъу муттаҳид бошем. бо ҳисси баланди миллӣ тамоми тавону нерӯи худро барои ободии ватанамон ва пешрафти давлати соҳибихтиёрамон равона созем. масъулини муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат ба таври дастаҷамъона раванди баргузории рӯзи дониш ва дарси сулҳро тавассути шабакаҳои телевизионӣ тамошо намуданд. имсол ин чорабинӣ дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон баргузор шуд. гузориш дар ин бора. рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дар сатҳи баланд баргузор гардид. дар рӯзи дониш ва оғози тантанавии соли нави таҳсилӣ 2025-2026 пешвои муаззами миллат бо аҳли маорифи кишвар мулоқот ва суханронӣ намуданд. суханронии пешвои муаззами миллат дар тамоми шабакаҳои телевизион ва радио ба таври мустақим нишон дода шуд. дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи мамлакат пахши суханрониро тариқи шабакаҳои телевизионӣ омӯзгорони донишҷӯён тамошо намуданд. ҳайати 20,000 нафараи донишгоҳи миллии тоҷикистон дар толори калони бинои асосии донишгоҳ ва маҷлисгоҳҳои факултету сохторҳои он ҷамъ омада ба суханронии пешвои миллат гӯш доданд. дар робита ба дастовардҳои соҳаи маориф сарвари давлат таъкид намуданд ки таи даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти кишвар ва шахсони саховатпеша ба маблағи 1 миллиарду 700 миллион сомонӣ 1435 муассисаи соҳаи маориф бо 231 000 ҷои нишаст сохта ба истифода дода шудааст. соли 2025 дар қаламрави кишвар аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ сохтмони 309 муассисаи таълимӣ ва бинову синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ барои беш аз 94 000 ҷои нишаст идома дошта то охири сол зиёда аз 200 бинои навбунёд бо тамоми шароити зарурӣ ба истифода дода мешавад. аз тамошои суханронӣ ба назар мерасад ки ҳалли масъалаҳои ҳаётан муҳими кишварамон ҳамеша дар мадди назари сарвари давлат қарор дошта барои беҳтару хубтар намудани сатҳи зиндагӣ ва некӯаҳволии мардум корҳои зиёде ба анҷом расонида шуда истоданд. масъулини донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамчун муассисаи бонуфузи таълимиву илмии мамлакат назди худ мақсад гузоштанд ки барои рушди соҳа ҳамаҷониба талош хоҳанд кард. ҷараёни баргузории рӯзи дониш ва дарси сулҳ тавассути шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ба таври мустақим пахш гардид. кормандони касбу кори гуногун раванди ин чорабиниро тавассути оинаи нилгун тамошо намуданд. шарҳи ҳамкоронамон. дар ҳудуди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ҳам дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷараёни рӯзи дониш ва дарси сулҳро омӯзгорон хонандагон тамошо намуданд. мавриди зикр аст ки 3 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ташриф оварда нахуст маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва хобгоҳу ошхонаи донишҷӯёни донишгоҳро мавриди истифода қарор доданд. мавриди зикр аст ки кормандони соҳаи маорифи ноҳияи шоҳмансур бо тамошои ин чорабинӣ ва бардошт аз суханронии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон талош доранд ки кори соҳаро дар сатҳи зарурӣ пеш баранд. таври зимни рӯзи дониш ва дарси сулҳ иброз карда шуд дар 34 соли соҳибистиқлолии соҳаи маориф аз ҳисоби буҷети давлатӣ 67,4 миллиард сомонӣ ва аз ҳисоби лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ 6,2 миллиард сомонӣ, яъне дар маҷмӯъ 73,6 миллиард сомонӣ маблағгузорӣ гардидааст. имрӯз дар соҳаи маориф 11 лоиҳа ба маблағи 4 миллиарду 300 миллион сомонӣ татбиқ шуда истодааст. таи даврони соҳибистиқлолӣ музди меҳнати кормандони соҳа давра ба давра беш аз 20 баробар зиёд карда шуд. ҷои таъкид аст ки дар ноҳияи шоҳмансур низ давоми солҳои охир рушди соҳаи маориф таъмин гардида ҳамасола муассисаҳои наву замонавӣ бунёд ва ба истифода дода мешавад.
пешвои муаззами миллат чун дар суханрониҳои доимиашон мегӯянд ки ман маорифро дар сиёсати худ маорифро дар ҷои аввал мегузорам. мо шоҳиди ин гардидем. Омӯзгор сол то сол маоши омӯзгор ва дигар соҳаҳо аз ҷумла хизматчиёни давлатӣ сол то сол баланду зиёд гардидааст. ба ҳамин хотир мо мебинем ки мана ҷойҳои холие ки дигар дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ чунки муассисаҳои асосии соҳаи таълиму тарбия ҳастанд, инҳо дар солҳои пеш кам майл доштанд омӯзгорон ба ин соҳа. имрӯз мо мебинем ки омӯзгорҳои ҷавон бисёртар ҷалб шуда истодаанд ба даргоҳи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. имрӯз мо мебинем ки донистани забонҳои хориҷӣ дар байни ҷомеа бисёр баланд шудагӣ аст. мо имрӯз мебинем ки мардум бо як дастаҷамъона бо як рӯҳияи баланд дар пайравии сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат рӯҳ ба мактабу маориф оварда истоданд. имсол бошад дар арафаи соли нави хониш президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустамӣ эмомалӣ дар шаҳраки 192 ноҳияи шоҳмансури пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои сарвари давлат ба соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас ва иқдомҳои созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустамӣ эмомалӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии пойтахт бунёд гардидааст. ифтитоҳи иншооти нави соҳаи маориф дар идомаи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва оғози соли нави таҳсил барои омӯзгорону хонандагон ва сокинони ин маҳалла тӯҳфаи арзишманд унвон гардидааст. ҳаминтар маорифчиёни ноҳия ҷавобан ба ин дастовардҳо ва дастгирии роҳбарияти олии мамлакат талош доранд ки таълиму тарбияи насли наврасро дар сатҳу сифати зарурӣ роҳандозӣ намоянд. бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ноҳияҳои шаҳри душанбе пайваста мулоқоту вохӯриҳои судманд ташкил карда мешавад. дар ин замина чорабинии навбатӣ дар ноҳияи шоҳмансур созмон дода шуд. шаҳри ҳамкоронамон дар ин бора тибқи нақшия чорабиниҳои тасдиқ гардидаи прокуратураи шаҳри душанбе дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур бо иштироки намояндаи прокуратураи шаҳри душанбе сафарбекзода беҳрӯз масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур ҳамоиши маърифатӣ ташкили роҳандозӣ шуд. дар раванди чорабинии оид ба манд ва бурдани нави гиёҳи ҳазори испанд ба федератсияи русия андешаронӣ сурат гирифт. дар кори ҳамоиш мудирони шӯъбаву бахшҳо ва сохторҳои мақомот, директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ, раисони маҳаллаҳо ва фаъолони ноҳия иштирок намуданд. аснои вохӯрӣ аз ҷониби намояндаи прокуратура зикр гардид ки 7 феврали соли 2024 дар асоси қарори ҳукумати федератсияи русия ба номгӯи растаниҳои дорои моддаҳои нашъадор, психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо гиёҳи нави ҳазори испанд низ шомил карда шудааст. аз ҳамин лиҳоз ба таври қатъӣ иброз гардид ки минбаъд бо худ бурдани ин нави гиёҳ дар асоси қонуни ҷиноятии федератсияи русия ҷавобгарии ҷиноятӣ то ҳадди 8 сол маҳрум сохтан аз озодӣ пешбинӣ карда шудааст. инчунин қайд карда шуд ки аллакай 2 нафар зани тоҷик ки бо мақсади шахсӣ ва тиббӣ ин нави гиёҳро ба федератсияи русия ҳамроҳи худ бурданд, мутаассифона дар фурудгоҳи ин давлат дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. пас аз ба итмом расонидани тафтишоти пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ ба суд ирсол гардида, яке аз онҳо ба ҳукми суд ба муҳлати 8 сол аз озодӣ маҳрум гардидааст. ҳадаф аз баргузор намудани вохӯрии мазкур огоҳии сокинон аз ин тағйирот дар қонунгузории кишвар мавриди назар мебошад. дар фарҷом бори дигар аз аҳли толор қотеона даъват ба амал оварда шуд ки минбаъд аз бурдани ин нави гиёҳ ба хориҷи кишвар алахусус ба федератсияи русия худдорӣ намояд, зеро ин ҳолат метавонад ба оқибатҳои номатлуби дар кодекси ҷиноятии ин кишвар пешбинӣ гардида оварда расонад. дар меҳмонхонаи румии ҷаласаи васеъи кории шӯрои байнисоҳавӣ ҷиҳати баррасии масъалаҳои ҳалталаб вобаста ба пешгирии паҳншавии бемории сироятӣ дар шаҳри душанбе баргузор гардид. аз раванди ин чорабинӣ ҳамкоронамон гузориш омода намуданд.
яке аз бемориҳои ташвишовари сатҳи ҷаҳонӣ вируси норасоии масъунияти одам ба ҳисоб меравад, ки баҳри пешгирӣ ва бартараф намудани он кишварҳои гуногуни олам дар талошанд. дар доираи татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2021 дар бораи барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масъунияти одам дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати иҷрои барномаи мазкур, ки тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 11 майи соли 2021 тасдиқ гардидааст, бо мақсади баррасии масъалаҳои ҳалталаб вобаста ба пешгирии он дар шаҳри Душанбе бо ибтикори раёсати тандурустии шаҳри Душанбе аз ҷониби маркази шаҳрии пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масъунияти одам ҷаласаи корӣ доир гардид. дар кори ҷаласа иштирокдорон аз раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Душанбе, марказҳои саломатии шаҳри Душанбе ва намояндагони дигар ташкилоту идораҳои дахлдор иштирок ва суханронӣ намуданд. зикр гардид, ки дар тӯли 34 соли истиқлол соҳаи тандурустӣ аз ҷиҳати табобат ва хизматрасонӣ хело беҳтар гардида, дар ин муддат дар муассисаҳои тиббӣ усулҳои нави табобатӣ ба роҳ монда шуданд ва ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. инчунин дар ин давра дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар низ барои хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ шароитҳои хуб фароҳам оварда шуданд. таъкид рафт, ки давоми солҳои охир бо таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат, хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соҳаи тандурустии пойтахт ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. ташхису табобати бемориҳои гуногун сифатан беҳтар гардиданд. ҳадафи асосии ҳамоиш таъмини дастрасии баробар ва умумии аҳолӣ ба хизматрасонии босифат оид ба пешгирӣ, табобат, нигоҳубин ва дастгирӣ вобаста ба сирояти ин беморӣ мебошад. бояд гуфт, ки аз замони пайдоиши бемории мазкур дар Тоҷикистон ҳукумати мамлакат ҷиҳати ташхису табобат тадбирҳои зарурӣ андешида, то кунун татбиқи стратегияву барномаҳои давлатӣ дар ин самт идома доранд. мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ бо иштироки 8 дастаи мунтахаби футболи қораи осиё аз дирӯз оғоз шуданд. пеш аз оғози рақобати тимҳои миллии футболи Тоҷикистон ва Ҳиндустон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор маросими бошукӯҳи ифтитоҳи ин рӯйдоди сатҳи баланди футболӣ баргузор шуд. мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ бо иштироки 8 дастаи мунтахаби футболи қораи осиё аз дирӯз дар гурӯҳи Б рақобатҳо миёни 4 тими миллӣ пайгирӣ шуд. пеш аз оғози рақобати тими миллии футболи Тоҷикистон ва Ҳиндустон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор маросими бошукӯҳи ифтитоҳи ин рӯйдоди сатҳи баланди футболӣ баргузор шуд. ҷоми ассотсиатсияи миллатҳои осиёи марказӣ аз ҷониби собиқ бозикуни тими миллии кишвар ва ҳамзамон ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Искандар Ҷалилов ба варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ворид шуд. барномаи фарҳангӣ ин чорабинӣ, ки иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона ва тарғибкунандаи футбол буд, манзури меҳмонон ва мухлисону ҳаводорони варзиши рақами 1 ҷаҳон карда шуд. маросими ифтитоҳи дуюмин мусобиқаи ҷоми кафа бо ширкати дастаҳои мунтахаб бо шоу барномаи оташбозӣ ба анҷом расид. ёдовар мешавем, ки ҷоми миллатҳои ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ бо иштироки 8 дастаи мунтахаб Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, Умон, Афғонистон ва Ҳиндустон дар ду гурӯҳ дар ду кишвар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баргузор мешавад, ки ғолибони гурӯҳ барои ба даст овардани ҷоми асосӣ рақобат мекунанд. бо ҳидояти президенти Конфедератсияи футболи Осиё муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ин ниҳод ба яке аз ассотсиатсияҳои муҳим дар минтақа табдил ёфта, баргузории чунин мусобиқот барои рушду тавсеяи бештар боис шуда, барои омодагии тимҳои миллии кишварҳои аъзо ба мусобиқаҳои бонуфузтари ҷаҳонӣ боис мешавад.
پس از انجام رسمی کشوده‌شوی و صدا دادن سرود ملی دو کشور، واخوری دسته‌های منتخب تاجیکستان و هندوستان در گروه B شروع شد. تیم ملی فوتبال هندوستان با آغاز خوب واخوری در دقیقه 5 رقابت دروازه تیم ملی تاجیکستان را باز کرد. گل توسط ضربه سر علی انور به ثمر رسید. در قسم یکم بازی خط مدافع دسته منتخب تاجیکستان سست به نظر می رسید و با این دلیل بر تیم ملی هندوستان فرصت شد که مراتبه دوم در دقیقه 13 بازی توپ را به دروازه تاجیکستان وارد کند. گل دوم با اسم سنجش کینگان نوشته شد. پس از 2 گل خورده شده گویا شاگردان گیلا شکلادزه بازی را از نو با شدت بالا شروع کرده باشند و گویا فعال شدند. با این حال در دقیقه 23 بازی شهرام سمیف حملهگر تیم ملی کشور با پاس شریدین بابایف توپ را به دروازه هندوستان وارد نموده حساب را 1-2 کرد. قسمت اولی رقابت با همین حساب بر سود هندوستان به پایان رسید. برای تماشا و حمایت تیم ملی فوتبال تاجیکستان حدود 16,000 هوادار و علاقمندان فوتبال دور هم در ورزشگاه مرکزی شهر حصار جمع آمدند. اما با وجود حمایت ویژه مخلصان و انگیزه و هیجان زیاد، تیم منتخب فوتبال تاجیکستان نتوانست پیروزی میدان شود. در قسمت دوم رقابت ملی پوشان ما با انگیزه بیشتر شروع کردند که در خط هجوم بیشتر فعال به نظر می رسیدند. اگرچه فرصت‌های زدن گل برای تیم ملی تاجیکستان بیشتر بود، ولی از فرصت‌ها به ثمر استفاده نمی‌شد. با ویژه با فشار بیشتر در خط حمله بازیکنان ما در دقیقه 73 فرصت زدن پنالتی را پیدا کردند. رستم سویروف حمله‌گر تیم ملی که این بار با جای محافظتگر احتم نظرف ضربه می‌زد، از عهده زدن ضربه 11 متره نبرآمد. و این فرصت خوب گلزنی از دست رفت، در حالی که حداقل نتیجه مساوی برای ما توجه امیدوار کننده بود. اما با این حال با تاکید کارشناسان خط حمله تیم ملی فوتبال ما نکات ضعف بیشتر دارد که با چنین شیوه پیشرفت در برابر دیگر قدرت‌های فوتبال آسیا با ویژه ایران و ازبکستان کار سختی در پیش خواهد بود. лигаи футболи тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар ҳамкорӣ бо федератсияи футболи кишвар семинари омӯзиширо дар самти роҳбарӣ ва мудирияти клубҳои касбии футболи кишвар бо ҷалби мутахассисони сатҳи байналмилалӣ роҳандозӣ намуд. гузориши навбатӣ аз ҷараёни баргузории ин семинар омода шудааст. бо ташаббуси лигаи футболи тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо федератсияи футболи тоҷикистон семинари омӯзишӣ таҳти унвони роҳбарӣ ва мудирият дар футболи касбӣ бо ширкати масъулини соҳа ва ҷалби мутахассисони соҳаи футболи кишвар баргузор шуд. дар семинар мутахассиси сатҳи байналмилалии иттиҳоди ассотсиатсияҳои футболи аврупо дар соҳаи футбол варлам дарсадзе бо иштирокчиён доир ба масоили роҳбарӣ ва мудирият дар клубҳои касбӣ, менеҷменти стратегӣ дар созмонҳои футбол, идоракунии ташкилӣ ва маъмурӣ, сохтори клубҳо, нақшаву вазифа ва қабули қарорҳо, намудҳо ва услубҳои роҳбарӣ дар муҳити футбол, роҳҳои ҳавасмандкунӣ дар самти футбол, арзишҳои фарҳангии фард, даста ва клубҳо, роҳҳо ва манбаъҳои даромад дар футбол, даромади максималӣ, омӯзиш ва намунаориҳо, сарпарастии клубҳо, таҳияи стратегияҳои тавлиди даромад барои клубҳои футболи хурд ва миёна, нақшаҳо барои амал ва дигар масоили марбут ба инро баррасӣ намуд. ҳадаф аз ташкил ва баргузории семинари мазкур баланд бардоштани сатҳи дониш, огоҳӣ ва таҷрибаву малакаи табақаи роҳбарикунандаи клубҳои лигаи олия лигаи якум мебошад. фаъолияти хуб, фаъолияти самараноки
дилхоҳ клуб шурӯъ мешавад аз мутахассисони баландтаҷриба, яъне баланд бардоштани сатҳи дониш ва савияи роҳбарон директорони клубҳо ин таъсири хуб ва мусбит мегузорад дар фаъолияти минбаъдаи худи клубҳо. яъне мо имрӯз мехоҳем дидгоҳи роҳбарияти клубҳо директоронро ба самти моделҳои нави муосири идоракунии клубҳо биёрем. дар чорабини ҳамзамон мутахассиси сатҳи байналмилалӣ доир ба масъалаи рушди футбол ва то сатҳи байналмилалӣ расондани он ба дастовардани натиҷаҳои самарабахш ва муваффақиятҳо дар соҳаи футбол, муттаҳидсозӣ дар ҳайати дастаҳо, боварӣ ва эътимод ба худ ва дигар нозукиҳои рушди футбол омӯзиш гузаронид. тавре иттилоъ дода шуд, масъулини лигаи футболи тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи тоҷикистон дар доираи барномаи рушди зеҳнии ҳамасола семинари омӯзиширо баргузор мекунад, аз ҷумла дар самти роҳбарият ва мудирияти клубҳо, дар самти рушди малакаи доварон, медиа ва маркетинг, тибби варзишӣ ва литсензиякунонии клубҳоро роҳандозӣ намуда, азм доранд бо баргузории чунин семинару машваратҳо рушди футболро дар кишвар таъмин намуда, барои дар сатҳи байналмилалӣ омода кардани клубҳои касбии кишвар қадами ҷиддӣ гузоранд. бинандагони азиз, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи иттилооти вақт. Хайр, саломату сарбаланд бимонед.